бинандои азиз, ҳамон нафароне ки алон моро тамошо доред, мо ба шумо дуруд мегӯем. Боз ҳам чун ҳамешагӣ аз студияи барномаи Чароғи тобон, зеро фурсати пешниҳоди ҳамин барнома фаро расидааст ва ман боядам қайд кунам ки барномаи имрӯзаамон холӣ аз меҳмон нест ва мо нафареро даъват кардем ки умедбарон мебандем суҳбати имрӯзаамон низ гарм, самимӣ, даркорӣ ва зарурӣ мегардад. зеро имрӯз дар меҳмонии барномаи мо устоди мактаби Оксфорд, нафаре ки воқеан ҳам чеҳраашон шинохтааст, устоди азизи мо Аслам Каримов. Устод, ассалому алайкум. Алайкум ассалом. аз омаданатон хурсанд. Ташаккур. шоми зеборо барои шумо низ муборак бошад. обод бошад. Барои тамошобинон низ муборак мегӯем. бояд қайд намоям ки сарпарасти кулли барномаи мо ин албатта ки бонки Имон Интернешнл аст. اقدام از ایمان تفیف کلام با کارت انتقال و هم ایمان انتقال دهد مبلغتون را توفه ها باشد بهر شما یا انتقال دهد 500 سامانی صاحب میشوه شما بعیدی توفه ما 20,000 سامانی سه تا ماشینی الکترونی اقدام پردنок 2025 идома дорад. Интиқоли пулиро аз Имон Интернешнл қабул намоед. барои ҳар як 500 сомони интиқол соҳиби як ID рақам гардед ва соҳиби яке аз мошинҳои электронии BYD ду шавед. инчунин мукофотҳои пулии ҳармоҳаро аз даст надиҳед. Имон Интернешнл, дӯсти молиявии шумо. мо шуморо даъват кардем ба он хотире ки вобаста ба як мавзӯъ каме андешаҳои шумо, каме фикрҳои шуморо гирифта бошем. Умуман бобати санъати суханварӣ, чун шумо мутахассиси ҳамин соҳаву ҷода ҳастед. умуман рушди санъати суханварӣ то замони истиқлолият чӣ гуна буд ва баъди истиқлолият чӣ гуна гардид? бисёр хуб. пеш аз он ки дар бораи рушди ҳамин гуна як санъати бисёр ҳам баланд, санъати суханварӣ ҳарф занем, бояд зикр кард ки худи суханварӣ чист. суханварӣ, суханшиносӣ аслан ҳунари аз ҳама волотарин дар байни ҳама ҳунарҳо, санъатҳо ин ҳунари сухан гуфтан аст. чаро ки вай ба рӯҳонияти инсон пеш аз ҳама таъсири худро мерасонад. бобати таъсири мусбат ё манфиашам бадтар сухан хоҳем кард ва аз ин хотир ҳам тамоми бузургони олам бобати бузург будани ҳамин гуна санъат хеле китобҳо офариданд, таълифотҳои зиёде буд ва шогирдони зиёде ҳам тайёр карда буданду дар ҳама асрҳо бузургон буданд. санъати суханварӣ ин санъати иқно, яъне қаноатманд кардан тавассути факт, далил, тавассути чеҳранамоӣ, тавассути умуман таъсирҳои вербалӣ ва ғайривербалӣ ва аслан далолат кардан ба ин ён кор аст. аз ин хотир мо ин то замони истиқлол гӯем, агар мо давраи шӯравӣ дар назар мегирем ё ин ки каме ба таърих рӯ орем. агар каме ба таърих бошад, аслан медонед дар китоби оини суханварӣ номи муаллифаш ман инҷо навишта монда будам ки Муҳаммадалии Фуруғӣ он кас солҳои 1953 ин китобро навиштан ба хати форсӣ. хушбахтона мо дастрас кардем ин чиза дар бораш чанд сол пеш. унҷо мегӯяд ки ватани суханварӣ албатта дар форсӣ қадим ҳам буд. чаро ки чун аввалин империя форс дошт, мамлакат мутараққӣ буд ва суханварӣ танҳо дар он мамлакате тараққӣ хоҳад кард ки унҷо аз ҳар ҷиҳат боло рафта бошад давлат. аз ин хотир бояд бошад, аммо мутаассифона баъд аз он ки тохтутозҳои зиёде шуданд, аз ин хотир бисёр вақт аз пушти ҳамон як машваратчи хуб надоштани шояд ҳамон золимон бошад ки кӯшиш карданд ки китобхонасозӣ кунанд. доимо он нафаре ки барои ғасб кардани мо меояд, он нафаре ки моро ба ҳалқаи худ мегирад, доми худ мегирад,
استثمار میکند دیگر کار میکند یکم وقتی که به وطن ما قدم میگذاشت کتابخانه سازی میکرد از این خاطر تا به عصر میانه یگان کتابی درباره سخنوری نامده است اما خوشنودی در آن است که ما عقلا از بهره‌مندی از ادبیات یونانی قدیم ریمی قدیم کردیم من در عصر میانه هم البته عصر 8 از زبان یونانی و لاتینی اثرهای مثلا ارسطو اون وقت مسفین دموکریت عالمان فیلسوفان سخنوران یونانی قدیم ریمی قدیم مارک تولی سیسرون اونها ترجمه شده بود و در عصرهای میانه البته که دوره احیای ما تاجیکان بود در دولتداری اسماعیل سامانی اون وقت البته کوشش کردن که هم با فلسفه رو آورند کتاب‌های سخنوری خوانند دیگر مهمش آن که بهره‌مندی بود از همونجا و باید یک نکته را ذکر کرد که من تا به امروز اگر پدر سخنوران یونان قدیم دماسفن را گیریم و کاری که به سخنوری کرد فلسفه را جاری کرده بود به سخنوری این همون وقت از ریم قدیم پدر سخنوران ریم قدیم این مارک تولی سیسرون است مارک تولی سیسرون پدر سخنوری سعودی است که از روی کتاب‌های وی من کانی در روسیه این آخری عصر 18 کانی گرفته از روی کتاب وی با کتاب نوی ایجاد کرد که تا به امروز وی کتاب روی میزی دانشجویان فاکولته‌های حقوق شناسی است و خوشنودانه به زبان روسی هم دانشمندان توانستند انمون 3 رساله از مارک تولی سیسرون هم گرفته باشند چون هنری سخن گفتن میگوییم باید یک نکته را به نوبت گرفت و اصلا ارسطو به 3 قسمت تقسیم کرده بود سخنوری اکادمی مشورتی سخنوری سودی و سخنوری وایز بود همین 3 چیز را به نوبت میگرفت و آهسته تا به زمان ما و 7-8 نمود شده رفت این هم باشد من سخنوری همون سودی همون پیشتر باشد اکادمی تنتنوی جایی که جشن میشد یا اینکه وایزی تا به امروز هست برآمدهای سیاسی هست مخصوص سیاسی اجتماعی هست برآمدهای اجتماعی فرهنگی هست همه اینها شاخه های مخصوصی صنعت سخنوری هستند برای معلم اراتور بودن سخنور بودن ضروریت دارد برای هر یک راهبر حتما ضروری است راهبری قطع نظر کدام کارخانه باشد چون در دستش آدم‌ها کار میکنند دیگر با همه آنهایی که در ساحه‌های مختلف کار میکنند و چی راهبریت دارند و چی در نزد ازدحام باید برآمد کنند هنری سخنوری دانستن ضرور است در خانه هم حتی پدر و مادر باید از همین هنر باخبر باشند چرا که وی مناسبت میکند با فرزند خود وی باید تواند با وی چگونه راههاش فهماند ولی وقتی که درباره این سخن میبیاید درباره ریتوریکی سیاه 4 نه ریتوریک میگن درباره من بعد کم شده میتونم عین حال باید گویم که سخنوری مهارت سخنوری گویان تو این از استاد رودکی سر کرده کسی که شاعری توانا بود و سخنور بود و میتوانست با استفاده از صنعت‌های بدیعی اینقدر سخنی خود را شیوا روان برا گرداند که همه را مفتون کند پیشتر همین خیل بوده است که وقتی که قشون‌ها لشکرها میبیایند اسب سواران میبند دیگر میبند همه این صف میآرایند 2 نفر سخنور برآمده با هم سخنوری میکنند کسی که در سخن مت محبوب شد میتوانند به یگان جنگ تسلیم شوند همین خیلی هم بود اگر اونجا مقصدی غرضانه خود شاه نباشد که دائمش جنگ های بیفایده بی منفعت بود از پشتی یا زن این پادشاه یا دختری اون پادشاه به خاطر یا قطعه زمینه بود یک چیزهایی که میتواند کس توسط راه های دیپلماتی خوش زیبا همون مسئله رو حل کند نه 10,000 وفات میکردند و دیگر بسیار مصیبت های وضعی گرفتار میکردند از پشتی کمی بی اندیشگی های همون دوره شاه ها بود و این رو در شاهنامه هم ذکر کردند ابوالقاسم فردوسی. همکاری دیگری ما این شرکت ساختمانی جهان ساختمان است. اگر شما خانه های زیبا و با صفت و استوار رو خواهید ما به شما شرکت ساختمانی جهان ساختمان رو توصیه میدیم. فراموش نکنید اگر شما از این شرکت 3 خانه خریداری کنید 4مش به شما رایگان داده می شود.
устод ба шумо сипос мегӯем. Ташаккур ки моро аз таърих як бори дигар ошно сохтед, аз таърихи санъати суханварӣ. хуб, бобати сеҳри сухан ҳам мехостем фикру андешаҳои шуморо гирем ки ҳамин сухан чӣ сеҳр дорад ва чӣ таъсир дорад устод? медонед, шайху раис абули сино дар донишнома вақте ки бобати рӯҳонияти инсон ҳарф мезанад, мегӯяд ки инсон қодир аст тавассути сухани хеш бе ягон истифодаи дору бемории худро шифо диҳад. метавонад нафари дигарро ҳам шифо диҳад. ҳамин тавр метавонад нафари дигарро бемор кунад. яъне вай ана ҳамон сухане ки аз даҳони вай мебарояду вай чизе ки мегӯяд вай дар зершуураш ҷой мегирад ва зершуур ҳама ҷоба паҳн мекунад ки ин бояд ҳамин гуна шавад ва инсон метавонад тавассути ҳамин гуна як сеҳри сухан худашам табобат кунад. ин ҳозир илмҳои замонаи медитатсия мегӯяну дигар умуман ҳамин хел қобилият дорад. бинед дар саргузашти паёнбаро хондам мумкин ки насиб бошад худованд шумо шифо медиҳад гуфта ҳамтун сарашона медорану паёнбар мераванд ки ин паёнбарҳои зиёд бахусусан исои масеҳ фарзанди марьям он кас ба ҳамин хуни қобилиятҳо буд ки ҳамтун насиб бошад шумо шифо меёбед, худованд ҳамина мехоҳад мегӯянд мераванд ва шифо меёбад. вақте духтурҳои мо медароем онҳо аллакай 50% бемории шуморо тавассути суханҳои хушашон мегиранд. инҳо ҳамаш таъсир аст. таъсирҳои вербалӣ мегӯям тавассути сухан гуфтан. анакнун як нуктаи дигар ҳаст. маълум мешавад ки алберт моҳиен гуфтагӣ як психологи бисёр машҳури арманӣ ҳаст. он кас доктор ҳастанд, доктори илм. он кас 1919 ба фикрам агар хато накунам таваллудашон. он кас бобати он ҳарф задан ки гуфтанд 55% таъсири мардум нисбат ба якдигар тавассути муносибати ғайривербалӣ мешавад мегӯянд. яъне ки гуфтор кардем не мо тавассути имои ишораyu чеҳраю ишораҳои дасту пою чеҳранамоиҳо мо таъсир мекунем. 33% ҳамагӣ вай тавассути сухан будааст. боқӣ мондаш баъд садои дигар чизу дигар таъсирҳо. бинед то чӣ андоза. барои ҳамин ҳам агар шумо дар бораи забони ишоратҳо гӯён китобҳо ҳаст бисёр баромада буд аз давраи пеш аллакай 20 сол 30 сол қариб мешавад ки мо бам то тоҷикистон омада расид. моҳо рафта аз Москва ҳам харидорӣ карда будем. язик телевизионе мегӯянд дар бораи ҳамин ману шумо нишастем ки он хел кар сухан мегӯяд ки ин хел ки дигар хел ки пой мемонад дигар мекунад. ҳамин ишораҳо вобаста ба он аст. ин воситае ҳаст ки ба шунаванда расонад аллакай ки то чӣ андоза суҳбати мо тӯлонӣ шуда метавонад ё на, ман дурӯғ гуфта истодам ё на. ҳар як ишорати ман ва сухани мо кӯтоҳ мешавад ё дароз мешавад. ман то чӣ андоза ҳамина самимӣ гуфта истодам ё на. ҳамин ишоратҳо барои ҳамин ва ҳар як ишоратҳо аз нуқтаи назари илмӣ шарҳ дода шудааст. масалан мисоли оддиш агар писарбача дурӯғ гӯяд даҳнаш ман ихел накардам мегӯяд дурӯғ гуфта истодааст. ё ки лаби болои мард ё оне ки синни солаш болотар аст лаби болоаш тез дарҳол мехорад. фаҳмидед? вай дар андешаyu бо шубҳаю бо дурӯғ бошад мехорад ҳаракат мекунад рӯше панаҳ кунад. фаҳмидед истодед? ин ҳолатҳое ки вай дар изтироб асту мехоҳад бо чизе дурӯғ гӯяд. дидед? яъне ишоратҳои мо ҳеҷ гоҳ дурӯғ намегӯянд. ҳарчанд баъзе мардум дар 10 дақиқа чанд маротиба дурӯғ мегӯянд. аммо ҳаракати ишораи дасту пою чеҳраи вай гуфта меистад ки не аслаш ин хел аст. барои ҳамин вақте сухан бобати сеҳри сухан меравад мо аз ҳамон табибо оғоз кардем дигар ҳама қишрҳои ҷомеа сухан мегӯем. ҳама ин таъсир дорад. сеҳри сухан ман гуфтам ку падару модарам фарзанда метавонад бо суръати баланд бо оҳанги маҳзун ё бо оҳанги таҳдид ҳарф занад таъсираш дигар хел. агар оромона истода андеша карда нигаҳҳо кати ҳатто устод шайх саъдии бузургвор мегуфтанд ки ҳамин ором истоданам як навъи сухан гуфтан аст. аммо беҳтарин таври сухан гуфтан аст. ҳозир нафаре ки маро намешиносад ман агар нигоҳ карда истам каме ҳамтун нигоҳ карда истам андеша карда истам истода бошам вай нафаре ки мана намешиносад
януз дар кӯча нида бошад, бояд бисёр дар изтироб мешавад. Ман чӣ кор кунам? Дар ҳаяҷон мешавад, бояд ба андешаҳои дигар ворид мекунам. Чаро ки дар нигоҳҳои ман бояд бисёр маъния фаҳмидан мехоҳад. барои ҳамин ҳам Суқрот мегӯяд ки ҳарфе бигӯй то туро шиносам. Заговори, чтоб я увидел тебя. Аз ин хотир аз падару модар сар мешавад тарзи сухан гуфтан дар даруни хона. Чунки ячейки оила, ячейки ҷамъият аст ку. Барои ҳамин дар оила сар мешавад. Чӣ қадар падару модар рӯҳан солим бошанд, ҳамон қадар суръати гуфторашон суст мешавад. Агар суръати гуфтори нафаре тезтар бошад, донед ки бояд табобатталаб аст майни сари вай. ҳатман бояд табобат кунад. бояд сухан ором бо тамкин гуфта шавад ва бисёр ҷиддӣ, вақте ки бобати тарбия мешавад ҷиддӣ ва саршор аз факту далелҳо бошад. оне ки фақат ҳиссиёт бозӣ накунад, яъне игра на чувств вақт мегӯянд, ҳиссиёт бо ҳиссиёт бозӣ накардан накор ки ман ин кампири ҳамсоя бин ин хел кард ё фалон чи маҷрӯҳа бин ин хел, бо ҳиссиёт бозӣ накард. ривоятҳо, ҳикоятҳо аз як тарафи дигар чунон як насиҳатҳое бояд гуфт ки бояд худаш ба худ гирад ки ин хел буданаш хубтар ку. ин ҳам як роҳи навъи тарбия, бисёр хуби тарбия аст. вагарна онҳое ки масалан зан ё шавҳар асабӣ бошад, зан асабӣ бошад, вай метавонад аз таъсири ҳамун як рангҳоям метавонад масалан курти сурх пӯшида бошад, фарзандаш як шапоти мезанад. чаро ки вай хотирҳое бармеангезад. боз як илми дигар ҳаст инҷа ба таъсир расонӣ ба. ин аст номаша, ина цветотерапия мегӯянд, терапияи рангҳо. бинед, ранги сурх нишони дороӣ, то чӣ андоза вай доро аст, одам доро аст, ё ин ки куртаҳои сабзу сафеду зард, ҳама инҳо ранг доранд, ҳама инҳо нишонаю рамз доранд ва таъсири бевосита меосанд ба инсон. ман гуфтам ки мана бинед ҳамон ғайривербалӣ моба ана ин чиз ворид шуда истодааст, таъсирҳо. аслан санъати суханварӣ ин он чизе нест ки як бор дубор ба нафаре гуфтеду шунавид ё як ду дарс гирифту шунавид тамом вай суханвар хоҳад шуд. Не, аслан ин хел не. агар аз қадим мисол биёрем, Марк Тулли Цицерон 40 соли ҳаёташа бахшида буд, Демосфен солҳои зиёд. ҳамин тариқа суханвар шудан мумкин аст ба шарте шумо бисёр кор мекунед. яъне он вақт аз суханвар чӣ талаб мекард? вай файласуф бошад, вай мантиқдон бошад, вай бобати ҳуқуқ донад, таърихаша донад, вай пеш аз ҳама аз арӯз аз назмшиносӣ бояд маълумоти кофӣ дошта бошад. ин ҳамун даври юнони қадим ва рими қадим. аз ин хотир аз ҳисоби суханварон роҳбар таъин мекарданд. чаро ки нутқи онҳо 2 соат 3 соат маърузаҳошон давом мекард. дар охир тамошобӣ мегуфт шунавандаҳо, ама моро чӣ кор кунем, моро далолат кунед, мо чӣ кор кунем? гӯё издиҳом интизор мекашед ки ҳозир як ҳарфе гӯяд ҳамон тараф ҳамон раванд. барои ҳамин то ҳамин дараҷа ба идеологияи сиёсату ҳукуматдорӣ таъсир карда буд ки номи ин санъата маликаи санъатҳо гуфтанд. ҳамон вақт дар юнони қадим царица искусств мегуфтанд. он вақт анакнун дар замони мо вақте муқоиса мекунем, анакнун суханварӣ аз суханварӣ фарқ дорад. вақте шумо дар бораи роҳбар ҳарф мезанед, ин суханварӣ дигар чиз аст, яъне маърузае ки онҳо мегӯянд. ана ман бо мисоли оддӣ ба шумо мефаҳмонам. дар театр барои он ки акума фарқи актёрро аз суханвар шумо бигӯям. барои он ки як асари саҳнавӣ офарида шавад, аввал драматург дар кор, нависандаи ҳамон асар. дуюм ба саҳнагузоранда дар кор ки ба актёр боз роҳҳои дурусти пешниҳод кардани ҳамун ҷумлаҳою ҳамун рафтори персонаж ё қаҳрамони мусбат ё персонажи манфиро фаҳмонад. саввум ба иҷрокунанда худи актёр. се чиз нақд боз мекунад. анакун ин рисолатро бардошти худ ки дорад як суханвар. идема мегӯем инвенсия, диспозитсия, элокутсия, мемориё, аксиё. 5 чизе ҳаст ки аз юнони қадим ҳамин чиза агар донад, маърузачӣ ба худаш ҳамин хел маърузии аҷиб тайёр мекунад ки вай ҳатман резонанс медиҳад, вай байни мардум табаддулот месозад. суханвари ҳақиқӣ баромад кунанд, ҳамин рӯзҳои аманат донишгоҳ меред, куҷо меред, агар суханвари ҳақиқӣ баромад кунанд, мардума тамоман ба ошӯб оваранд мумкин. бобати масалан пешрафти илми соҳаи маориф, тиб, дигар масалан ягон масъала шуда монад. ман барои чи донишгоҳ мисол дорам, чунки дар оиномааш навишта шудааст ки вай ҳатто ҳақ дорад. ман ҳамин
баъзе қарорҳое ки мешавад он бам фикрҳои нисбатан дурусттара пешниҳод кунад. Масалан метавонад барои ҳамин суханварӣ бояд ҳамин гуна бошад, ба ин кор далолат кунад мардума. мутаассифона анакун вақте чорни риторика мегӯем, мутаассифона ман ин гурӯҳҳои ифротгарое ки пайдо шуданду халал мерасонанд ба ҷамъияти як ҷамъияти солим халал ворид кардан намехоҳанд ки пешрафти ҳамин як ҷамъията бинанд. онҳо худашон нотавон бинанд, сиришташон нопок аст. онҳо анами хел суханвариҳоро истифода бурда истода онҳо игра чувствах, яъне бозӣ бо ҳиссиёта пеш мемонанд ва ин ҷавонҳое ки ҳанӯз наврасу ҷавонҳо истифода мебаранд, чаро ки онҳо бисёр мутолиа накарданд, бо дигар шахсиятҳо ҳамнишин нашуданд ки онҳо бобати ҳамин масъалаҳо бештар донанду як маслиҳати хуб диҳанд. аз ин хотир онҳо ба роҳи бад ҳам бурданашон мумкин. яъне суханварӣ яроқест ки метавонад мардумро ба тарафи хубӣ бараду покизагию ободӣ барад, метавонад тамоман ба дигар тараф кашонад. барои ҳамин бояд суханвар дар ҷамъияте баркамол расад ки унҷо ободкорӣ, созандагӣ, унҷо истиқлолият, унҷо фарҳанги воло ҷойгузин бошад. устоди Арҷуманд, ташаккур барои пешниҳоди ин қадар маълумотҳои заруриву даркорӣ. ва як чиз дигарро низ пурсон шудани ҳастам. ҳар суханвар пеш аз оне ки саҳна барояд ва пеш аз оне ки дар ҳузури омма сухан гӯяд, чанд қадар омодагӣ бояд бинад? бисёр саволи ба маврид ва хуб аст. медонед аслан барои он ки як маъруза навишта шавад, як маърузаи зебо ва ақаллан 15-20 рӯз зарур аст барои навишта шуданаш. барои омодагӣ вай қариб ки бо ҳамин тавр дар 15 рӯзи дигар даркор, яъне як моҳ зиёд сипарӣ мешавад то ин ки омода шавад. анакун вай маъруза аз ин баромадҳое ки имрӯзҳо мешунавед чӣ фарқ дорад? аввал ин ки ҳамон 5 чиз ба инобат гирифта мешавад. гуфтам ки инвенсия, диспозитсия, элокутсия, мемория, аксия. ин ба дигар забон гуфтем, аммо маънияш чи аст? яъне вай ҳарчанд мутахассис соҳа ҳаст. ва саволи шумо ба маврид ба он хотир гуфтам ки баъзан дар донишгоҳҳо ё аз мақомотҳои иҷроия яку якбора занг мезананд, мегӯянд ки шумо баъд аз ним соат фалонҷо баромад мекунед, шумо мутахассиси ҳамин соҳа, ё фалонҷо мегӯянд шумо бояд нихел кунед. устодо ба ҳамин хел муроҷиатҳо мешавад. майлаш ҳама мехоҳад ки баромад кунад, хуб, аммо баромад аз баромад фарқ дорад. як дуюмаш, ин устодон то чӣ андоза маърузанависиро хуб медонанд ва баромадро медонанд ё на? анаки ин баромад чӣ аст? аввалаш ин ки ҳамон маъруза пеш аз он ки омода бошад, вай бояд материали зиёде бояд донад ки аз куҷо иқтибосҳо биёрад, аз кадом бузургҳо аз ҳикмат сар кардан дар кор, масалан аз як ривоятчи аҷоиб сар кардан дар кор, як ҳикмати бузургон сар оғоз карда, баъд аз куҷо сухана бурдан дар кор, баъд нуқтаи кулминатсия дорад, унҷо ба чи калимаҳои калидӣ ҳаст, ҷумлаҳои калидӣ ҳаст ки вай ба такя карда истода такрор бояд рафта истад. баъд вай чӣ кал ҷанбаст мекунад, охираш барои он ки боз ҳама издиҳома аз дигар хандонда бошад, хурсанд карда бошад, боз ягон латифаи аҷоибе ки доири фарогири ҳамон мавзӯъ бошад, вай бояд гӯяд. анакун барои ин ана ҳамон суханваре ки тасмим гирифтааст баромад кунад, бояд ки донад ки дар кадом китобҳо бобати ҳамин чиз ҳаст ва китобҳое дарёбад барои боз як сайқатил хотирот шунаш ва як маърузаи зебоя тӯли чанд рӯз шита бояд нависад, коркард кунад, калимаҳои зебо ҷустуҷӯ кунад, санъатҳои бадеӣ истифода барад, мавридҳое мешавад ки пуртаъсир шавад, ҷаззоб шавад, таъкидҳо ҳаст унҷа бисёр нозукиҳо дорад. анакун ба ғайр аз ин вай бояд гирифта ҳамаша чи ҷое ки ҳамон мемория гуфтем ба хотир бояд гирад. вай танҳо манамин як коғазак бояд гирад ки ҳамроҳаш вай тезис мегӯем. тезис фишурдае ки шарҳ талаб мекунад. агар тезис чӣ гӯяд, фишурдае ки шарҳ талаб мекунад. унҷа ба номҳои душвор талаффуз бошад, ягон рақамҳо ки аз хотир баромаданаш мумкин, санаҳои таърихӣ ё ҳамон мавзӯъ, аввали ҳамон калимаҳое ки ҳамон мавзӯъ ҳаст ки аз доираи мавзӯъ берун наравад. анакнун вай бояд бадоҳатан, вай бояд ботинан пур шуда анакнун бояд баромад кунад. чунон баромаде кунад ки нашунида натавонад. ист биёд паҳлӯшанда сухан мегуфтаги тамошобин ист анами хел нигоҳ кунад. ин мегӯяд ин баромад кардан мешавад. фаҳмидед? ва баромад кунанда ҳам чунон ботинан пур биёяд ки ҳамин ҷо ҳозир ман ба тамошобин мегӯям. ва медонед чашмбанди беҳамто Ховард Терстон ин дар Амрико ки аз ҳунари болои
амон чашмандияш дар соли 2005 аллакай 60 миллион аҳолӣ баҳраманд шуда буд. дар баробари вай ҳарчанд дигар чашмандо буданд ки ҳамон мактаб омӯхтанд, аз ҳамон устод омӯхтанд, аз ҳамон китобҳо аз буданд, лекин фарқ дошт аз дигар чашмандон. вақте ки дигарон мебаромаданд мегуфтанд худ ба худ ки ана ҷамъияти ахмақҳо, ҳозир ман ҳамаи онҳоро ахмақ хоҳам кард. аммо вақте ки ховар терсон мебаромад, аз чашми вай хондан мумкин буд ки ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. ин шумо ҳастед ки барои тамошои ман омадед ва ман чӣ қадар қобилият дорам, қудрат дорам барои шумо нишон медиҳам. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. ана ин чизро хонда мешуд. барои ҳамин дар чашми суханвар ҳам бояд ҳамин чиз хонда шавад. як дуюмаш аз ҳама омили асосӣ бояд як чиз аст. бояд суханвар дар ҷамъият обрӯмандтарин мардум бошад, шӯҳратманд бошад. яъне мардум донад ки ҳаёти оилавӣ солим дорад, дар ҳаёти ҷамъиятӣ ҳам одами бисёр мӯътабар аст. вагарна ба сухани шумо гӯш намедиҳанд. агар гӯш диҳандам сохтакорона нигоҳ мекунанд. ҳатман жестҳои онҳо ин хел мешавад, ин хел шумо гӯш кардан намехоҳанд. ишоратҳо ҳам бояд зебо бошад. ин хел кардан ё мушт кардан. тарафи тамошобин ишораҳои ноҷо кардан мумкин нест. бояд аз ҳамин нуктаҳои назар ҳам баҳрамандӣ дошта бошад. яъне дарси маҳорати нутқи саҳнаро бояд омӯзад. як дуюмаш китобҳо бисёр баромаданд дар бори торика. сеюмаш метавонад рафта мана Россия рафта хонда биёд. ҷойҳое ҳаст ки Эрон равад ё дигар Аврупо равад. ҷое ки мехоҳад куҷое бошад ораторҳои бузург яъне суханварони бузург ҳастанд рафта дарс гирифта биёд. аслан суханварии ҳақиқӣ як нигоҳи зебо, як меҳр аст, як муҳаббат аст ба дигар кас ки самимона дода мешавад ва он арзишҳои баланд дорад. миллионҳо доллар арзиш дорад. як нигоҳи зебо, як табассуми малеҳ, як ҳарфи зебо, як муҳаббати самимии шумо миллионҳо доллар арзиш дорад ки онро ҳам ёфта наметавонед агар самимона дода тавонад касе. бигзор ки ҳамин самимият дар байни мардуми мо зиёд бошад. илоҳо устод дар анҷом барои омаданатон, барои баёни ин қадар суханҳои заруриву даркорӣ ба шумо арзи ташаккур баён менамоем. мо албатта ба ояндаи дурахшони кишвар бовари комил дорем. албатта ва мо даста ҷамъона метавонем ки ватани азизамонро аз имрӯза боз ҳам ободтар ва гулгул шукуфон гардонем. албатта устод хуш омадед як бор дигар. бинандои арҷуманд, барои тамошо намуданатон, барои бо мо буданатон ба шумо низ сипос мегӯем ва умед бар он мебандем ки ҳафтаи оянда дар ҳамин вақту соат ба мо муяссар мегардад ки нашри дигари барномаи Чароғи Тобонро манзуратон гардонем. боқитан сиҳат бошед. дӯстони азиз, ҳамкори барномаи мо ин толори мебелии Садаф аст. ин толори мебелӣ барои хонадони шумо ва барои хонадоршавии фарзандони шумо мебелҳои зебову босифату бароҳатро пешкаш мекунад. агар шумо мебелҳои таъби дилатонро хоҳед, мо ба шумо толори мебелии Садафро тавсия медиҳем. Коҷон, ман ростагап тӯйгар. яъне ки шумо киелин мекунед? ҳа. кадом намуди завқу таб бошад мо мебел дорем. мебел барои меҳмонхона, мебел барои хонаи бачаҳо, мебел барои хонаи хоб, мебел барои ошхона. Бачаам, ина шама бо биёянд ба фикрам инаш бо аҷоибтар. хай ба шумо маъқул шуд, меписанд омад не? Бисёр маъқул шуд. Асосаш бачаам ба маъқул шуд. апаҷони азиз, шумо биед ташвишака хонатон ба рафтан гиред. устоҳои мо худашон бурда расонда боз насб карда медиҳанд. раҳмат коҷон. саломат бошед. мағозаи мебели Садаф, олами сифати аъло ва нархҳои дастрас. марҳамат намоед азизон.